ассалому алайкум дӯстон, азизони дил. Инҷо мо фақат як мисра аз Саъдии бузургвора мехоҳем ҳамин қати оғоз кунем. Яъне чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Яъне барои мо инсонро тамоми узвҳо яъне ба якдигар сахт алоқаманданд. лекин ин дафъа мо дар ин видео мехоҳем оиди 4 узвҳои асосӣ суҳбат кунем. яъне 4 узвҳои инсонро узвҳои асосӣ ном бурдаам. ин узвҳоро бузургон аъзои раиса меноманд. яъне ҳастии одамӣ ба онҳо вобаста аст. дил, мағзи сар, ин мағзи сара димоғ ҳам мегӯянд, ҷигар ва аъзои таносул. яъне дил ки манбаи қуввати ҳаёт аст, мағзи сар ки манбаи қуввати ҳиссу ҳаракат мебошад. яъне ҳиссу ҳаракат ҳама чӣ вобаста аст ба мағзи сар. баъд ҷигар ки манбаи қувваи ғизодиҳӣ мебошад. чорум яъне узви асосие ки мо гуфтем аъзои таносул ки ҳастии табиии инсон ба он вобастагӣ дорад. мо инҷо мехоҳем ки барои ҳамин яъне 4 узви асосии инсон пешниҳодҳоеро инҷа нишон диҳем, яъне гап занем ки ҳамин истифодаи яке аз ҳаминҳо барои ҳамин 4 узви асосии инсон яъне таъсири мусбат мерасонад. ин мана қаранфури гардан, инра мехакам мегӯянд. ҳамина мо манем хел дар шакли ҳози баста, манем хел ҳаст ҳама ҷода, рӯзишқади гвоздика. ҳамина мо чӣ кор мекунем? ҳамина ҳамин хо дар шакли манем хел баста бо хубтара. агар аз шакли табиӣ, агар ҳамин гиёҳ худшам бошад дар алоҳидагӣ бебаста ҳам боша меша фарқ надорад. умуман мақсад ҳаме ки ҳамин яъне ҳамин гиёҳ ҳар рӯз мо 3 грамм мекубем. 3 грамми ҳаминро мекубем, майда мекунем. ҳаминро бо об истеъмол мекунем. ҳар рӯз яъне миқдори ҳамин истифодаи ҳамин қаранфури гардан, ҳамин гвоздика 3 грамм кифоя. ҳаминро агар мо ҳар рӯз истифода кунем, тамоми аъзои раиса, яъне аъзои гуфтем 4 аъзои асосии мода фоиданок таъсири мусбат мерасонад. дуюм чизе ки мо мехоҳем пешниҳод кунем инам ҳамин як намуд гиёҳ, яъне растании табобатӣ мебошад. ина говзабон, дар баъзе ҷоҳо шимок ҳам мегӯянд, аспгӯш ҳам мегӯянд, забони гов ҳам мегӯянд. яъне номҳои гуногун дорад. яъне номе ки асосии ҳамин вай говзабон мегӯянд бисёртар. ҳамина мо чӣ кор мекунем? ҳаминро дар об мечунем, баъд бо асали тоза, асал агар вай кунем, бо асали тоза ҳамина якҷоя истеъмол мекунем. инам барои тамоми аъзои раиса, ҳам дил, ҳам мағзи сар, ҳам ҷигар ва ҳам аъзои таносул бисёр як пешниҳоди бисёр хуб мебошад. анакун дар сеюм тавсие ки мо пешниҳод мекунем, ин ҳам бошад ба тоҷикӣ дорчинӣ мегӯянд, долчини мегӯянд баъзи ҷоҳода, рӯзишқати корица мегӯянд. манимча корица молотая, дорчини куфташудаги тайёра. ҳамина мо пайдо мекунем. ҳамина дар як рӯз, ҳар рӯз 6 грамми ҳамин кифоя. ҳаминро ба кадом шакле ки боша мо бояд истеъмол кунем. агар мо ҳамин хел боша хокара ҳамин хел ба воситаи хоҳ об боша, хоҳ фарқ надорад. асос ҳар рӯз 6 грамм агар ҳамин истифода кунем, яъне инҷа агар 30 грамм боша, ҳамин худ яъне 5 рӯза мераса ҳамин. агар ҳаминро ҳар рӯз ба ҳамин миқдор агар мо истеъмол кунем, ҳамин боиси он мегардад ки ҳамин узвҳои асосии мо, ҳам дилу мағзу сару ҷигару аъзои таносул яъне беиллат мемонанд. яъне барои ҳамин мо барои чӣ дар ҳар як видео бисёр тавсияи бисёр мо намедиҳем. мо ҳамун 3, 4, 5
ё 6 тавсияи мо пешниҳод мекунем, ки ино бисёртар ҳам санҷидашуда, ҳам дастрас мебошанд, ине ки дар ҳама ҷо ина пайдо кардан мумкин аст. барои ҳамин ман ҳамин 3 тавсияро мо кардем, пешниҳод кардем. ҳамин 3 тавсия, ҳамин яке, ҳамин агар мо ақаллан яке ҳаминро агар мо интихоб кунем, ҳамин бисёр як сабабе мешавад, яъне як бисёр воситае мешавад, ки ҳамин узвҳои асосии мо ҳамавақт яъне сиҳат бошанд, яъне фоиданоканд. дар ҳамин 4 узви асосии инсон як фоидаи хуб дода метавонанд. дӯстон, дар амони худованд бошед.